дар шаҳри Турсунзода ду миллати баҳамдӯст тоҷик ва o'zбек бародарвор аҳлона зиндагӣ карда барои рушду шукуфоии ватани азизамон софдилона меҳнат мекунанд. онҳо аз беҳтару хубтар гардидани муносибатҳои ҳамаҷонибаи ду ҷумҳурӣ Тоҷикистону O'zбекистон қаноатмандиву хушҳолӣ изҳор менамоянд. ва кӯшишҳои асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии O'zбекистон муҳтарам Шавқат Мирзиёевро дар беҳтар гардидани муносибату ҳамкориҳои ду кишвар нек арзёбӣ карданд. падидаи тоза, рӯйдоди муҳим, сода кардани равоии мардумро боз як саҳифаи хотирмони таърихи тоҷику o'zбек меҳисобанд. имрӯз як гурӯҳ меҳмонони O'zбекистон бо роҳбарии ҳокими вилояти Сурхандарё Эркин Турдимов ба кишвари мо ташриф оварданд. меҳмононро дар марзи ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Турсунзода ва дигар масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр аҳли фарҳанг бо садои карнаю сурнай гулу гулдастаҳо истиқбол гирифтанд. бояд гуфт ки имрӯзҳо мардуми ҳарду кишвар бемамоният раво доранд. ман сокини ҷумҳурии O'zбекистон мебошам. имрӯзҳо мо бе мушкилӣ рафту омад дорем. раҳмат ба ҳарду президентҳо ки чунин шароит муҳайё карданд. мо хеле хурсанд ҳастем. мо имрӯз аз сарҳад гузаштем. ягон мушкилӣ нест. рафту омадро бо хешовандонамон ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд боз беҳтар карда истодаем. раҳмат ба сарбарони ҳарду давлате ки чунин ғамхориҳо нисбати мо карданд. меҳмонон дар рафти суханронӣ зикр карданд ки роҳбарони ду давлат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии O'zбекистон муҳтарам Шавқат Мирзиёев баҳри аз нав барқароркунӣ рушду тақвиятбахшии робитаҳои бисёрсоҳа ва ҳамкориҳои мутақобилаи судманд ки ба дурнамои минбаъдаи ҳамкориҳои дуҷониба равона карда шудааст аз тамоми имкониятҳо истифода мебаранд. мана ба меҳмонӣ омадем. мо чанд сол дар ин раҳ азоб мекашидем. мана ҳазорон марта раҳмат ба президентмон ки мана тарафа ҷонибӣ ҳал карданд. ҳазорон марта раҳмат ба онҳо ки мана кушода шудааст мана сарҳади O'zбекистон. мана мо гузаштем бе ташвиш бе чиз. мана хешоваран инҷа омсадам ҳама ҷош тин ҷой. ҳамин ду давлат тин шавад, ҳал кашдан ҳар рӯз баргам шавад. ҳамин тавр ҳокими вилояти Сурхандарё ва ҳамроҳонаш барои иштироки ҳамоиши соҳибкорони тоҷику o'zбек ки дар пойтахти ҷумҳурӣ шаҳри Душанбе доир мегардад раҳсипор гардиданд.